парвариши ғайриқонунии 749 бех кӯкнор дар қитъаи назди ҳавлигӣ сокини ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳияи Ҷабор Расуловро ҷавобгар намуд. Ахбороти оперативӣ ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматӣ тасдиқ ёфт ва кормандони милитсия зироатҳои кишташон маншударо решакан намуданд. дар доираи амалиёти кӯкнор 2021 коркарди ахбороти оперативӣ милитсияи ноҳияи Ҷабор Расуловро муваффақ гардонид ки як далели қасдонаи парвариши ғайриқонунии зироатҳои дорои моддаҳои нашадори кишташ маншудаи кӯкнорро дар ҳаҷми калон ошкор намояд. санҷиши ахбороти воридшуда муайян намуд ки шаҳрванд Шоира Бурҳонова сокини ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳия дар ҳудуди майдончаи пойлезии ҳавлии истиқоматиаш ҳолати ғайриқонунии кишоварзиро ташкил ва растании кӯкнор кишт намудааст. зимни аз назаргузаронии қитъаи дохили ҳавлӣ 749 бех кӯкнор дар ҳолати нашонамо ва коркарди агротехникӣ дарёфту решакан гардид. ҳар сол мешунонед? 749 бех растании кӯкнор то решакан шудан аз ҷониби кормандони милитсия дар ҳолати хуби нашонамо ва марҳилаи нимтайёр, яъне мавсими гулу саракбандӣ қарор дошт. ташхис хулоса додааст ки растаниҳои мазкур ба парвариши агротехникӣ фаро гирифта шуданд. барои кишт ва парвариши ғайриқонунии растании нашадори кӯкнор нисбати соҳибхона дар асоси қисми 3 моддаи 204 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид ки қонунгузор ҷазои ҳабсиро пешбинӣ менамояд. ёдрас мешавем ки шурӯъ аз 1 июн марҳилаи навбатии амалиёти кӯкнор оғоз ёфт ва қувваҳои мақомоти корҳои дохилӣ барои ошкор намудани ҷиноятҳо дар самти муомилоти маводи мухаддир ва парвариши ғайриқонунии растаниҳои дар таркибашон моддаҳои нашаовар дошта равона карда шуданд. дастоварди оперативии милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов натиҷаи нахустин дар оғози амалиёти кӯкнор 2021 мебошад.